саломатӣ пурқиматтарин гавҳар аст ки мебояд ба қадри он расид. мутаассифона баъзе аз афроди ҷисман солим худро маъюбу дарманд вонамуд намуда бо барангехтани раҳму шафқат ба дили атрофиён ба ҷамъоварӣ маблағ машғул мешаванд. чунин ҳолатҳои нанговар дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт низ ба мушоҳида мерасанд. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони милитсияи шаҳри душанбе пайваста рейду амалиётҳои профилактикӣ гузаронида шуда нисбати чунин афроди қаллобу мардумфиреб чораҳои дахлдори қонунӣ андешида мешаванд. аз ҷумла як нафар чунин мардумфиреб ки дорои ҷисми солиму бозӯи нерӯманд мебошад вале худро маъюб вонамуд карда бо барангехтани раҳму шафқат ва эҳсоси инсондӯстӣ дар кӯчаҳои пойтахт ба ҷамъоварӣ маблағи муфт машғул буд муайян ва дастгир карда шуд. ин нафар шаҳрванд зиёев муборакшоҳ икромҷонович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат мебошад ки дар роҳҳои автомобилгарди пойтахт дар даст асо худро маъюб нишон дода аз шаҳрвандону роҳгузарон талаби кӯмак мекард. зимни санҷиш муайян карда шуд ки номбурда тану бозӯи солим дошта танҳо бо мақсади ҷамъоварии маблағ даст ба ин амали нангин задааст. мавриди зикр аст ки зиёев муборакшоҳ қаблан соли 2020 низ аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд ки он вақт дар хиёбони рӯдакӣ бо 2 адад асо худро маъюб нишон дода маблағ ҷамъоварӣ мекард ки дар асоси қарори суд ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз татбиқ карда шуда буд. шумо ягонҷатон дардманд аст, маъюб ҳастед? Не. пас ба хотири чӣ хоятонро хеле водор мекард? ба хотири зиндагӣ. ин навбат низ нисбати зиёев муборакшоҳ барои ин амали нанговараш протоколи қуввайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз таъин гардид.